Праватон Тоҷикия, Узбекия, любой намуд дигархелай, нахели шапалоқай, талондорай, пластикай, даридаги нигоҳ дар замин задагиай, бобитон роҳи проблемаро ёфтад. Агар ки ту таксӣ бошӣ, инами номерода дидести, инами номерода 900 анамида занг мезани, бародарам Кинтухам Антоха мебардора кати чахчах мекунӣ, любой намуд компанияда патлучат мекунам ва сумша ворима ҷожда роид мекунам. Пакарти Сбербанка хидмедони ку бародаре ки таксистен шумо хит кардед дар бораи чӣ гуфтезам? Давай алёда бошем. Салому алейкум бародарои азиз ва обуначиёи олиқадр. Чо карден? Соц, тенч, хуб, ҳама каса ва ҳама тарафа ништяк, фаҳмо. Фақат соз бошен. Имрӯз ма дар давлати Туркия дар шаҳри Истанбул қарор дорум. Ай ҳамон хотир гуфтум як камтарак мини влогча сниматон кунам, партом тамошо кунен. Мали рафте. Ана миҷара шаҳри Истанбул меган. Не ки именно ҳамин район номаш Аксарая. Иҷа меган ки шаҳри Истанбул гареми зур хушу фалон. Леки ай хотире ки ма дар иҷа 4 сол зиндагӣ кардагим, ҳар як кунча, ҳар як магазина дар куҷо чӣ мефурӯшанд ва чӣ движения ҳастаи ҳамаша медонам. Ай ҳамин хотир ма шуморо мегӯям ки именно ҳамин район яке аз бадтарин ва ҷазиртарин районҳо аст. Барои чӣ? Оз мефаҳмум. Ин ҳамиҷа дидест намиҷара. Баъди 3 соат. Нав вақте ки шом мешава, сар мешава, ин ҳамиҷа қаторак духтарако меброянд. Негро, французинко, урусо, фалон практикагӣ мекунанд. Не ки эхе гирӣ шаҳр полроз масҷидай. Ҳама ислом мегӯянд фалон. Не ки итари гап нестай. Хондагиш мехона, амал кардагиш амал мекуна. Не ки ҳамаш не. Ана ин точкара именно ҳамин района номаш Кумкапуяй. Иҷа яке аз ҷазиртарин ҷойҳои Стамбулай. Барои чӣ оз мефаҳмум кунам? Агар аҳна дида бошед, ами одамо дидест ами одамора. Ами одамо қариб ягонташ турк неста. Иҷа да курдо, тоҷико, афғоно, форсо ва фалон дига миллатҳо мегарданд. Ана ин кӯча пишти ма да кӯча дидесед? Ҳамин кӯча раст медроед, упара меред, намхе пеши падезода ранги магазини ва шиштагӣ бариго любой чӣ мефурӯшанд. Банги любой сорт, кокс, пистолет ва фалон. Яъне ки туда агар ҳамхели чизо дар кор боша, Кумкапу мебиёӣ 2 секунда меёвӣ. Баригора ҳами айибалаш уже сразу хит мекунӣ. Баъд иҷа инами кӯчада ҷои банг фалон да ҳар 20 минут пас бизо мегарад. Ами мошиношон мегарад, медонанд ки инамиҷа пол роз инами чизои ҷазир мефурӯшанд. Не ки всё равно сигнал додан мезгаранд меравад, яъне ки мо карти то наметавонем. Фаҳмиде? Ана ин территория номаш Лалели. Ай ду тараф зданиёра дидестен, иҷа хонао нестай. Нами и кӯчай бо у кӯчай ва фалон чанд кӯчай, намхе пол роз магазиноя. Ай дим ина нигоҳ кар. Дим сеюм чорум пол роз манекено там либосо задагия. Рафтан гира. Яъне иҷа ранги садаводай. Не ки просто камтарак. Яъне иҷа ранги бозори садаводу Люблиноя. Не ки иҷа камтарак культурни кардагиян, яъне палаткое ки дар садавод аста ки ҳуяй ранги бозорай ки ин корвони хидмо. Иҷа просто культурна карда магазин кардагия, хишуча кардагия, любой автовик инами точкада харид мекунад. Ки бардорор шумо Стамбул мебиёед, харид карданен, ягон чизои ширинӣ хариданен, чиста барои хона, барои падарка. Шумо ягон ҷои дига нарен, нами Лалели фақат бикорен. Лалели, Аксарай ва нами территориё. Яъне ки нами главная дорога Аксараю Султанаҳмед масҷид. Яъне ки иҷада нами трамвайни роҳа дидесте, нами трамвайё рост масҷиди Султанаҳмед меравад. Инаҷа 2 километр усе уже масҷиди Султанаҳмед мешавад. Леки ҳаракат теги именно ай ҳами кӯча, ай ҳами якум ради магазино чиз нахарем, барои ки иҷа
ками $120 я обув сар мешавад. Барое ки сари кӯча ва туристои бой мегарда, ай ҳамун хотир савдошон зурай. 4.5 сол пеш вақте ки ман Стамбул омадам ва зиндагӣ кардан ҳамиҷа сар кардам, доллар дар Туркия 210 лира буд. Ҳозир аҳмиятен 532 лира. Яъне ки дуруни 3-4 солда доллар 3 баробар қариб хестак. Ай ҳамун хотир ина нигоҳ кунед. Нами отели Double Tree дидем, вақте ки мебиёем ами трамвайни дарога кати мебиёем, ҳаракат кинем ки биёем инами чора ёвен, инами довуза ёвен. Довуз яъне ки обменни валютаро ҳамҷа ёвен. Ай кадом хотир барое ки роҳбароҳ пури бадам, бисёри бадам, не ки процентшон каман, яъне ки доллар метен, кам лиратон метен. 7-8 лира иҷода мебирен, яъне ки доллартонро қимат мехара ва доллара арзон мефурӯша. Ай тарафи Лалили то Султанаҳмеда мерай, яъне пиёда мерай, ёки ҳам трамвайда мешини мерай. Бовар кунен накунен, ай инами пеши Лалили ки истода будам то пеши Султанаҳмеда 12 та ёки 13 та масҷид ман ҳисоб кардагим мезгаре, яъне ки ина яке аз масҷидҳо бо метаваяна уна ҷоя нишонта дестин ому минораро дестин вая масҷида, яъне ки нигоҳ кунед 300 метра легенда кати ами вроди тарихшон кади ай 3000 то 10000 именно шаҳри Стамбулда масҷид доранд, яъне ки масҷидда сахти бад боянд, не ки як гапи дига ягон масҷидаш нав нестай, ҳамаш ай ҳамун вақтҳои османский замона мондаги ай османский империя, яъне ки любой масҷидаш ками кам 200 сола ёки 300 сола ва дигарош 500 400 700 солая. Агар аҳмият дода бошем, наи сангора дидестем, ранги мусор метован, ранги ғаз кабута ки шаҳра ҷазир кардестай, не ки ин мусор нестай. Пеши ин сангода одамо туристо омада сурат мегиранд, яъне ки ин санго яке аз дастаприм як бори дига мегум натонистам гуфтам, яъне ин санго яке аз дастапримичательности Стамбул мешавад. Ай давраи қадим мондагия намедонам чи дора, яъне ки ин санго яке аз дастапримичательности Стамбул ай. Пеши ин сангода мебиёнд, ба фикрам тарихша медонам, палубон мебиёнд сурат мегиранд ва фалон. Агар ки ин чизо тарихӣ намешавад, нигоҳ кунед чӣ истодагия мегирифтан мепарпусанд шумо. Як чиз дига шумода мегум, Стамбул аввал вақти қадимда, вақтҳои ҳамун османский империяда, вақтҳои султан Сулейманов ва дигар султанода иҷа адир буд, полностью к адир фалон. Баъд адира гирифтану шаҳр карданд, яъне ки агар аҳмият дода бошем, нигоҳ кунед, спуска дидестед, ҳар як кӯчаошон анахелия, яъне ки пиёда гаштанда фақат поён омаданда ништака кайф мекунӣ, а боло буроварданда заёбай. Баъд роста нигоҳ дорем хеле абрай осмонай ва поёнтарака нигоҳ кунед моря, яъне ки баҳри сиёҳ, Чёрное море кати яъне Чёрное море кати Средиземное море хушида, яъне полный рост то чанд сад километра собственности Турцияда. Баъд дига баҳро дора, яъне ки камтара упара ай тарафи у масҷиди Султанаҳмед меброи уҷара бо мраморное море мегӯянд. Барои чӣ мраморное море? Иҷа вақте ки офтоб да море мезана, море нами баҳр ялтрас мекунад, ай ҳамун хотир мрамор мегӯянд. Баъд хотир ки нами такси омад, да ёдам зад, иҷа таксистош безеби бад инсонои хуб нестанд, яъне ки любойхе найбатат мекунанд, любойхе. Иҷа барои ино қонун нест, ҳамин турист ки бошӣ, фақат доллар ка дига ранги Россия такси мезани исута движуха неста, иҷа заказ показ намегиранд, короче иҷа раз мебиёнд роҳбарон короче мегиранд мераванд. ҳамин хотир як Стамбул омаде таксида шиштем, илтимос аз шумо фақат муомилаи хуш, аби яъне ака бародар ва фалон. Ино ка дикан так муомилаи безе мекунид, дубинкаву пистолет
токати мегарданд. Барои чӣ бисёриёш турк нестанд, курданд. Курд яъне ин форзабоное ки туркора ганда мебинанд, ӯ қаҳрман чунон мекунад. Курдо мегӯянд ки Турция аймоя, турко мегӯянд аймоя, яъне ки нестай тари давлат ёки шаҳре ки номаш Курдистон бошад. Просто курдо ҳастанд дами Стамбул, дами Туркия пайдо шудаганд, ҳаминҷора ватан дидаганд. Стамбулда трамваёш пилкатия, бепил нестай. Культурна медои картата мемонӣ ва мезгарӣ. Неки Стамбул я намуд шаҳри ҳамхели давелчивая ки нигоҳ кунед. Ина трамвай. Яъне ки ӯ аёҷа мебои қонун кати медрои. Айдараш медрои трамвай кат мера. Неки нигоҳ кунед. Раст париди рафти ранги Москва да зайчикборӣ мепаранд мераванд ку. Неки иҷада ҳар я инсон фарқ надорад. Ӯ диздай, ӯ бандитай, ӯ камтар беақлай фарқ надорад. Ҳар як кас иҷада номус дорад. Намепаранд ҳамиҷа. Просто тарбияшон ай будаки анамихе омадагия. Баъд иҷада Москвада ёки Россияда дига метрода ёки ягон такси пакси фалон ҷода бепул ягон кас мебарад ку намебаранд. Иҷада ҳамин пул ки надошта бошӣ, ҳар як пеши дари метрову трамваёда чӣ меиста? Ахана меиста. Просто мебоӣ меги ака пул надорам биё бизгарам, марҳамат мега. яъне ки қонуншон ҳам хеле агар инсон эҳтиёҷ дошта боша, яъне ки ай нопулӣ эҳтиёҷ дошта боша, марҳамат будро мегам. даже дар Тоҷикистон ҳамин айхонат ки буромаде, айпадес, айдарат ки буромаде, уже сурғасхудкунӣ сар мекунем. Правильно? Маршрутка, бозор, фалони там шикам гишта боша метро ягон ходок куда ягон чӣ мехӯри. Ина нигоҳ ки тасаввур кӯ. Дар Тоҷикистон маршрутка дар шишти 1 сомон нате ки чӣ мега кондуктор пеши 15-20 нафар оданда амардак бача пул надори зона меташи мешини гуфта фонро шарманад мекард. Амухе давлати хидмота неки мо шаҳри мардумда хидмот гарени мегирем бепул беичи пайда мерем бо на бабуляко чо кадести Исус мега давша меги меброи мерем. Ана и точка қабристон, яъни мазор. Иҷада одамое ки ай ҳамон вақти қадим султано ва хештаврои ҷианои султано ки буданд, именно главной площади нами Султан Ахмеда майда када қабрча кадагиянд. Яъне ки ҳар як қабр ина иҷа биё брат 1280 сол, 1280 сол, иҷада 1301 сол. Яъне ки ин қабристони калони обши неста. Иҷа фақат одамое ки нами ай боло омадагиянд ку ҳаваёра иҷада гур кардагиянд ва касе баёра мешинасад мебиёнд кам дов мекунанд мераванд. Ира шурбои туркӣ мегӯянд. Номаш мерҷмекай. Ира кароч нигоҳ кар. Шурбо дунуш ягон чӣ надорад, картошка, гӯшт, фалон надорад. Ман даже рецептша намедонам. Ай ҳама авқоти арзон дар Туркия ҳамия 4, 5, 6, 7 лира. Яъне ки нархош ай ҳамо вобастагӣ дорад кадом точкода мешавад. Лимонак дорад, лимонак раз дохти, раз нигоҳ кар. Ноношаби нонош батонош ранги Россия неста. нигоҳ кар. Я намуди тут короче ма вкуси ира шумода нақл карда метавонам. Ира бояд хитон биёен ва папро бикунем. Не ки дар Россияу Тоҷикистон ҳам турист кухнё аста. Ман хиёл мекунам ки ранги иҷа ранги ватанаш всё равно ягон хел камбудӣ дорам. Ранги иҷа ширин намешавад. ин шурбора пеш аз любой авқот мехӯрӣ. Яъне ки второи третий авқоту аста ва ё камтар сахтаранд. Допустим гӯшт, картошкагӣ, жарков, ҳамин ош ҳам хеле авқотҳои обычный. ин шурбора пеш ай ҳамо мезанӣ. Икати на сер мешай, на гишта мешай. Икати жӯлката просто фал мекунӣ. Смазка мекунӣ, друнта жӯлката баъди и авқот мезгарад. баъди шурбоча сразу официант нигоҳ мекунад. ҳамин якум ки тамом шид, раз дуюм авқот мебиёяд. нигоҳ кунед чӣ аппетитная, не?
номи авқот қанатай, крылышки айку, и қанато просто так жарить, когда неста да мангал, ранги шашлык пухтаги ай. Шумо хел кардем фақат 5 лирага шурбо мезанам. Хел ки ма ягон ниши бродам, не бародаро. Тут самади ай ҳами попробовать кард. Мали я бы чашем бародаро. Чашем. Шинос шавед бародарам Сайфулло и бародар Айкулло. Пеш ай Турция омадан навистимуша гуфтум неста ягон ҷо по биём апрел да сум расход накунму ягон 12 соат ҷо кардан метавонем. Ба чӣ гуфти бадан? 12 соат чӣ ягон мега ягонра биё. И бародар ҳаминҷа да кор мекунад, зиндагӣ мекунад, яъне ки вақтое ки ма дар Турция будам ҳаминҷа зиндагӣ мекардам, ягон 50-30 дона тоҷик буд. ҳозир пир шидаги бугох ягон ши ту блогер нести? Бугох ма фақат гап занам. зинда бошем. Мен буда хизмат даем. Ана край дидош хела ишвор шидин. Ян барои моро як масъалат шуда ки обруа. Яъне ки чӣ гуфтанем, и бародар Айходир ки ҳаминҷа зиндагӣ мекунад, ҳаминҷа ҳама движениёро медонад. Инстаграми ма да Ашруф Дахда чизаш ҳастай, сайташ ҳастай. Яки ягонтатон роҳтон ҳаминҷа ки ғалтид, ҳами одам да бироен встречаттон мекунад, мебарад тамошо фалон хона удар ёки отелҳои арзон, не ки ягон иса-уса мекунед, яъне ки ягон доля пула ҳақша хай зиндагишам меяд. Ай ҳамин хотир марҳамат Сайфулло да обращаться кардан ки майли